ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо ночунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, ягон чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотша дар ватсап имои крамуда равӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо раваса аст хонаи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Исор, шаҳри Душанбе, Ваҳдат, территорияи шаҳри Бухтар, территорияи Душанбе, Кӯлоб, Рӯдакӣ ва дигар тарафҳо аст ки ҳам замин аст, ҳам хона, ҳам квартира. аз шаҳри Исор ва Душанбе, шаҳри Бухтар ҳам квартира ҳаст ва аз дигар тарафҳо ки хона, замин ки бо нархҳои арзон бениҳоят рӯй кардагианд. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим аст. мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯза бошад 113 сомону 50 дирҳам аст ки мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия метаҳем компания Ака Бекзодро. ин Ака зиёда 10 солаи таҷрибаи корӣ доранд ки шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро, дачаҳо ва аз территорияи Московский айлобурҷ омада мегиранд ва ба самти Қазоқистон бурда меоранд. таҷрибаи 10 сола зиёдаи корӣ доранд. гарантикатӣ хоб мошинашон мошинои комфортни, чанд навъ мошинои люкс доранд ки худтон вибрат мекунен. ҳар рӯз рейс доранд, бардор имина ҳар рӯз рейс доранд ва 10 сола таҷрибаи корӣ доранд. агар ки одамои боварӣ намештанд, мо ба шумо тавсия намедодем. компания Ака Бекзод беҳтарин шахс ва шуморо соқу саломат бурда мераванд ва инчунин агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, худашон ҳал мекунанд ва ҳуҷҷатҳои шуморо ҳамаашон ба калом мегиранд, худашон мекунанд ва соқу саломат бурда меоранд. ду та рақам аст ки ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар даста ҳам имо, ҳам ватсап дорад. компания Ака Бекзод маромад шахсоне ки дар Ака бошад, пересечения граница, ина ба шумо тавсия медиҳем, маромад занг занед. якум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, пеши вокзал, яъне ки Кӯҳнашаҳр, дар ҷойи беҳтарин. шаҳри Кӯлоб, пеши вокзал, Кӯҳнашаҳр, ҷойи хуба мегӯяд. ин ҳамин хонае ки як дона сурат дорад, не ки хонаҳо дуруст шуда тайёр дорад барои зиндагӣ. метавонем ки бо рафта аз пеш бидем, ё ки суратша бо асоибош равон кунда бинем бухтон. 7.5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду дар хона кардагиаст. дута хонаи времика ки хонаҳо дарошон 6 метра, яъне ки 4 бача намхел дута хонаи дароз астанд. об ва свет, ду намуд об дорад. оби таги заминӣ ранги скважни ва оби ба пеши хона мегузаштагӣ астанд. оғули дароз дорад. дӯстони азиз, подвал, баня дурушта. гирди хона полни ход маҳкам, ду намуд об, ҳоҷатхона, ошхона, баня отдельна, хонаи навсоқ ва даврӯзаҳои фасон часпондагӣ астанд. ҳама чизҳои даркорӣ мегӯяд дар пешош ҳастанд. мақсад ки мактабу магазини чизе ки мехоҳем дар наздикча ҷош ҷои бениҳоят хуб аст. хона дастрошна мегӯяд фурӯхтан мешавад. нархаш мегӯяд бо маслиҳаткатӣ. якумаш рақамои мегафон дасти, дуюмаш рақамои вавилон ватсап доранд. кадомешто ки мехаред дигар маълумотои пурраша асосан гиред. нархаш бо маслиҳат срочнаи савдо мешавад. хонаи бениҳоят кушо ва ҷои беҳтарин. нархаш бо маслиҳат. маромад занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, срочна асае ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, пушти молбозор, дар ҷои беҳтарин ва срочна. 5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки хонаҳо деволош полни худ бардоштагӣ, гирдиванаш полни худ маҳкам, ҳоҷатхона, ошхона, баня дӯстон аст дорад ва 3 дар дига хона дорад ки хонаҳош бардоштагӣ, фақат болоша нопӯшонда, дига ҳамаш кардагӣ астанд. гирдиванаи хона мақсадамаш маҳкам, наздикии мактаб, мағоза ва дигар чиз. гирдиванашда полни одамо зиндагӣ доранд. ҷои хуб астанд. шаҳри Ваҳда, посёлкаи Наврӯз, пушти бозор, дар лаби роҳ даем. дастрошна мегӯяд фурӯхта бошад бо ҳамин сохтмон, бо ҳамин замин, бо шеб, сангам халичи, бо чизҳои сохтмониш. дастрошна мегӯяд мефурӯшем бо нархи 140 000 сомонӣ ки бо мегӯяд муомила мекунем срочна. якумаш рақамои мегафон дастӣ, ахираш 97, ҳам кор мекунад, ҳам ватсап дорад ва дуюмаш рақамои Россия промое ки ватсап имо надорад. дӯстон азиз, промои рақамои Россия ахираш 34, не рақамои 97-аш ватсап ҳам дорад. 140 000 мегӯяд бо харидор боша, мегӯяд муомила мекунем, ки илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунед, фақат харидори аниқ. агар харидори аниқ бошад, боз муомила ва савдо дорад. маромад дӯстон азиз, як харидори дигар дорад. дӯстон азиз,
дар хона дигар маълумотша асосогини срочна бо савдо мешавад. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ноҳияи Уртабуз назди ҷойи ободӣ шуда. шаҳри Ҳисор, ноҳияи Уртабуз ҷойи ободӣ шудае ки обсвет дорад. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки седар хонаи нав кардагӣ ҳастае ки об ва свет ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, анҷомхона дӯстони азиз ва обсветпазистия ним ва вариантҳои алишӣ ба мошин ва сумакӣ нархи 210 000 сомонӣ ҳастае ки бо муомила дорад. хонаҳо ремонтҳои нав кардагӣ, дарахтони мевадиҳанда нав шинодагӣ ҳастае, гирди хона маҳкам даврӯзаи нав часпондагӣ ҳаст дӯстони азиз, болои даврӯза бои хеле навеса кардагӣ ҳастае. агар мошини арзон бошад болояш пулам тен мешавад, агар мошини қиматам бошад яъне ки ба мошин алиш мешавад. сумакӣ нархаш 210 000 сомонӣ ҳастае, бо савдо ҳастае. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 58, дуюмаш рақамҳои промои Россия 06, имо ватсапам дорад. шаҳри Тоз, шаҳри Ҳисор, Шарора ва ноҳияи Уртабуза ки ҷойи ободӣ шуда дӯстони азиз, хона мегӯяд ҷойи хуб дае. хоб харидори аниқ боша мегӯяд муомила ва савдо дорад. марамат вариантҳои алишӣ ба мошин пешниҳод кунем ва вариантҳои сумакӣ 210 000 сомонӣ ҳастае, бо муомила дорад. бештари маълумот аз рақамҳои поёмдаҳам. шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшии замин мошин боша марамат роя кунем, мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдро ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор рӯпарӯи автовокзал дӯстони азиз, ҷойи беҳтарин маркази шаҳр. 4 банк дар пешаш, донишгоҳ, бозор, балниса, медпункт, ҳамаи намуд супермаркет, обшим ҳамаи маҳсулотҳои барои даркорӣ дар зиндагӣ дар пешаш. доми нав, ҷойи беҳтарин ки бо болои ҳамин дом дар ресторан ҳастае. хоб духонага квартира ҳастае ки дар 11 ошона қарор дорад ки доми 17 ошона ҳастае ва 44 квадрати метрае. духонага дӯстони азиз байнаш тақсим кардаги духонага кардагӣ ҳастае. доми 17 ошона, 17 ошонаш ресторан ае. хоб дар тирезаҳои главни часпондагӣ ҳаста, фақат медонем ремонту накунем дар рои зиндагӣ. нархаш мегӯяд срочна бен ё нархи арзон мондагиам. нархи ҳамин квартира 200 000 сомонӣ ҳастае ки бо ягон сомча арзон мекунанд. якумаш рақамҳои мегафон дастии 06, дуюмаш рақамҳои промои Россия ватсапам доранд. шаҳри Ҳисор, рӯпарӯи автовокзал дӯстон аз ҷойи беҳтарин, ҳамин яъне бен ё ҷойи хуб дар лаби роҳ дар бо дар видеошам кам наворуш ҳастае. бо диққат тамошо кунем, баъд дар ҳамин аккаунт тамос гирифта бештари маълумотша аз худашон гирем. бен ё срочна ҳастае ва доми мегӯяд беҳтарин ҳастае. баъд дӯстони азиз, шумо дам агарам хали квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумотша дар рақамҳои 20 боло буда роя кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада ҳамин хел реклама мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, наздикии бозори Фаровон, кӯчаи Баҳор дӯстони азиз. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки седар хона кардагӣ ҳастае ки як калидар, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, обсвет ва хоб канализатсияи шаҳриам мегӯяд дорад дӯстони азиз. обшам ҳастае ва дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 320 000 сомонӣ ки бо муомилаам дорад. хоб рақамош рақамҳои мегафон кор мекунад, ватсап дорад. марамат кадом то ки аз шаҳри Бохтарам хали кӯчаи Баҳор ки лозим бошад, бо занг занед бештар маълумот хонаҳо ремонт доранд, медораи зиндагӣ мекунӣ. дӯстони азиз, аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим бошад дар комментарияи мо нависед. агар ки мо ёфтем дар видеои оянда ба шумо дар видеои оянда пешкаш карда реклама мекунем. агар шумо ягон маҳсулоти фурӯшӣ, ягон маҳсулотое ки барои реклама кардан, барои фурӯхтан хонаи, заминаи, квартира, ягон гомола, ягон аппаратаи маромат роя кунем, мо рекламада мегзарем. шумо баҳри хотири меҳнатҳои мо лайкира фаромӯш накунед, гузорем ва навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи ноҳияи Сино, Ахирон, маршруткаи 7 рӯпарӯи Чортут. духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад ки доми 6 ошона ҳастае, 43 квадрати метрае. боб свет тамин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстон азиз, хай термис, ремонтшав ремонтҳои хуб. нархи квартира 310 000 сомонӣ ҳастае, бо муомила дорад. доми 6 ошона ҳастае, дар якумаш қарор дорад, ремонт дорад дӯстон азиз. духонага 43 квадратае. нархи квартира 310 бо каунтари муомила мешавад. рақамҳои тисел кадоми шумо дар ки лозим ҳастае, маромат занг занед бештари маълумотша гиред.
агар шумо ягон хонахар, заминхар, квартирахар ки бошед дар комментар нависед ки аз куҷо мехаред, фақат танҳо дар комментар нависед. Нависед мо дар видеои оянда аз фурӯшонда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Лӯчоб, маҳаллаи Гулбоғ дар сари ҳавз. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки ремонт дорад. дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, обсвет наздикии мактаб ва 200 метр то мактаба. дӯстони азиз, ҳамеша маълумото пешкаш кардагие. хоб нархи квартира мега 270 000 сомонӣ аст. мега соҳибшон бо муомилаам дора шаҳри Душанбе, тарафи Лӯчоб, маҳаллаи Гулбоғ, сари ҳавзда. мактаб дар наздикии 200 метр болотар. рақамошон аст ва вило кадоми шумода ки лозим аст барома занг занед. фақат ба хотири меҳнати мо я лайка фаромӯш накунед гузаред ва фикрҳоятонро дар комментара нависед. боз як хоҳиш дига аст ки ҳамин силкаи навори буро агаре ки имконият бошад дар тиктокай, ватсапай, телеграмай, имоҳай ё ки инстаграмай ҳамин силкаи навори моро падида ё ки дар ягон рафиқотон ки ҳамин видеои мо паҳн шава ва одамоне ки хонахар бошанд ҳамин хонаҳоро дида ва савдо карда гиранд ки дӯстони азиз ҳамаашон барое ки хонаҳо ва квартираҳои срочна ки ҳамаашон дар срочна бояд фурӯшианд. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. бо як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки хонаи дуошона коробка қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, пушти заправкаи Маҳмад Сидиқ гуфтагӣ ҳастае соҳибшон. шаҳри Кӯлоб, дарвозаи пушти заправкаи Маҳмад Сидиқ. дӯстони азиз, хонаи дуошона ҳастае ки 2 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳо монтаж ва штукатур баъзе кораш кардагӣ ҳастае ва дастрочна фурӯхта мешавад. бо нархи 120 000 сомонӣ ҳастае ки бо хайхтон муомила мекунед. заминаш майда кане ки хонаҳои ранги каттеж кардагӣ сохтмонаш қариб уже бут ҳастае. мақсад ки рангвор ба дар тирезаҳо дига чош мондагӣ ҳастае. 120 мега бо хайхашон муомила мекунед. рақамошон ҳастае ва вило кадоми шумо ки лозим аст маромат занг занед. бозам агар такоша узри зиёд ки барои мо муҳим аст, фақат шумо лайка фаромӯш аз шумо тараф аз тарафи шумо фақат лайк гузорӣ. агар ягон реклама боша маромат рӯй кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, дар кӯчаи Мирзо Турсунзода ки территорияи маркази шаҳрда бо маълумотам мегиред. духонага квартира ҳастае ки дар 4 мошина қарор дорад, 60 квадрати метр бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва кондитсионер дорад ва пардаҳошам қатъӣ шумо истад. боз мақсад ки бисёр чошо мегӯяд ай сифати аъло ремонт кардагӣ аст ки бисёр маҳсулотҳои хуб қатъӣ мегӯяд кардагӣ ва бисёр чошо мегӯяд қатъӣ шумо истад. кондитсионер, пардаҳо ва дигар чизо. нархи квартира мегӯяд 360 000 сомонӣ аст. мега соҳибшон бо муомила меша 360 бо савдо дорад. аниқтар маълумота гиҷо да квартира қарор дорад метавонед ки аз рақамҳои поёмда маълумота гирем. дӯстони азиз, то қад суми холия мега алиш палиш намешавад. агар шумо да ки маъқул бошад маромат занг занед, маълумота гирен. агар шумо да ҳамхали квартираи фурӯшӣ, замин, хона, мошин ягон маҳсулот бошад, маромат дар рақамҳои боло буда 20 рӯй кунед, мо реклама мегузорем. мегзарем ба 10 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Гурхурда гуфтагӣ ҳастае соҳибош. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор, Гурхурда. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки временка ва дӯстони азиз гирдванаш мегӯяд маҳкама. дӯстони азиз, нархаш 40 000 сомонӣ ҳастае. як та як 4 тарафаш мегӯяд заборкати маҳкама. дӯстони азиз, 40 000 сомонӣ ҳастае. мегӯяд бо савдо мешавад, яъне ки мақсад ки ремонт хеле чӣ надорад, сохтмонаш нопурра ҳастае. рақамошон мегафон аст, кадоми шумо да ки маъқул боша бо метавонед занг занед, маълумотои пурра ва аниқша аз рақамошон гиред ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. дӯстон, боз як хонаи фурӯшӣ ҳастае ки нашам аз территорияи Кӯлоб ҳастае ки дар ин навори мо қариб 3 хона аз тарафҳои Кӯлоб пешниҳод буд. хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар кӯчаи Умари Хайём, 7 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, ду дар хона кардагӣ ҳастае ки ванна, кухни дуруш да мега соҳибош, дастрочна мегӯяд мефурӯшед бо нархи 110 000 сомонӣ ҳастае ки бо савдо мешавад. рақамошон ҳастае ва вилон кадоми шумо дам хали хона ки лозим бошад, агар савдо шудагӣ набошад, метавонед шумо савдо карда гиред. ва шумо дам агар ам хали хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мошин, чӣ маҳсулоте ки барои реклама кардан бошад, маромат ки гов мола, ягон мевагӣ, ягон заминаи хона, ягон аппаратаи маромат рӯй кунед дар рақамҳои боло буда ки 12 20 да имо бата дора маромат рӯй кунед, мо реклама мекунем. хоб, дӯстон, аз лайкҳоро фаромӯш накунед. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.